ҳамдиёрон азиз, салом алейкум. боз 14 сентябри соли 2024 мебошад ё 15 аст? имрӯз чандум аст? 15 аст. 15 сентябри 2024 мебошад. қарор дорем дар деҳаи Чорбоғ, ноҳияи Варзоб, дар боғи себи бародарамон Фаридун, ки бо оби қатрагӣ дар заминҳое ки як умр янтоғзор буданд себзор кардааст. Фаридунҷон, ин себ чӣ себ аст? Флорина, украинский сорт. Флорина, Украина. Ина худатон овардед? Украина овардем шуд. Украина овардед. Бо кадом мақсад овардед? Мақсади дар Украина дидем шуд бисёр себи хушрӯ акистанда. Украина нисбатан мо хунуктар акистанда. Инҷа кадом чумчуқи хурд аст? Ҳам чумчуқ мехӯрад. Хай тақдир насибашо мехӯрад. Акун шумо бо мақсади овардед ки ҳамин субои беҳтарина дар ватан зиёд кунед. Ака овардем бинем ки чӣ себ боша ки мешуда бошад Тоҷикистонда баъд зиёд кунем. Мешудааст не? Мешуда ина бинем акистанда. Себи 3 сола, решаш М9. М9 3 сола. Як тоза кунед кани ҳа. Дигароша тоза накардем. Ина бинед. Инаша бинед, инаша 300 грамм шудагӣ. Чӣ неша акистанда? Ҳана чӣ наме? Дилам намеша. Бисмиллаҳи раҳмони раҳим. Ина бинед. Кам тарак бояд туруш боша мумкин. ҳамна мега газам ме. Ой, туруш бошад ва нахӯрам, баъд ҳайф меша партомда. Кани бед. Боғбон бед. Бед, ани боғбони калон. Боғбони калон. Бед. Офарин ба шумо. Инқадар себой базеб кани. Бисмиллаҳи раҳмони раҳим. Як чашем кани ҳа. Мана. Флорина ҳа гуфтед? Флорина? Флорина акистанда. Флоринаи Украина. Мана. Селексия Украина. Не алака шириниш аст. Шунеса? Балки мо 2 ҳафта пеш чаши дадем шуд туруш. Не алака шириниш, алака бозор буред мешавад. Мешавад? Эра бозор буред намедонам шумо чанд пули мефурӯшед. Шумо ки намефурӯшед, бозорчиҳо чанд пули мефурӯшанд намедонам. Вагонам ки нархи бобибишона осмония меганда. Мебинед. Ана ҳамдиёрон азиз, бо як навори дигар арз як намуди себи флорина кардам. Инам худо хоҳад ман зиёд мекунам. Фақат так пайвандиша дар Самарқанд ман пурсидам 5 сомонӣ гуфтам. М9 ман агар биёрам пули ёфта биёрем, агар аз ин себҳо зиёд мекунем, то ин ки ҳамдиёрон азиз, Тоҷикистона соҳаи кишоварзашро мо дар якдигар даст ба даст пеш барем бо сардории вазорати кишоварзӣ ва муҳтарам вазири кишоварзӣ. Он кас ба ман бисёр ёрдам мекунанд, бисёр хубиҳо мекунанд. Як ҷавон ташаккур ака ҳакимзода ба наздики мана бо мерем Турсия таклиф кардан. худо хоҳад дастгири шумо қади бо мерем. аз онҷо бо навигариҳои зиёд мебиёрем. ҳамдиёрон азиз, мана ба шумо нишон медам себи флорина селексияи Украина. бисёр бомазза. дар паноҳи худо бошад. худо нигаҳбони ҳар яки мо шумо бошад.